Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳату саломат ҳастем. дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозор омода кардаем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо кунед, албатта дастгирро фаромӯш намекунем. дар навор яктаи лайка бигзоред ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат ва зинда бошед. салому алейкум бародарҷонам. Ман чӣ хел дидест ҳама скидкаи калонро дар шумо эълон мекунем. Чӣ хел дидест ки барои касалиҳои занона, барои давлени, барои тромб, яъне хуна полини тоза мекунад, сахарин диабет, бародари касалиҳои қанд дорем, инчунин барои ҷигар ва простатит, барои гурда, бародарое ки тез пешоб мекунед, гурдаотон дарк мекунед ё санг доре, инчунин барои жолудок. Чӣ хел дидест жолудкаи кадоми язва ягон овқотҳои сахтӣ мехӯред, инчунин алҳадаи основной 4 витамин ва рибни жирка тайёршудагӣ барои иммунитета мебардорад ва омега барои зрени чашм метавонед заказ кунед, зрени чашм рӯшан мекунад ва масла ва капсулаи 4 витамин. Мерседес یک класс бародару соли 2008. Солаби моторуш як гашти турбоай. Мошинотяне ки ба сеюнин баробар бигем чиш. Айсоби қувват мекиш. Ҷа таринувкаш солома. Салон шак тамошо кунем. Хоб абагри лифт. Пробег 165,000 старт-стоп. Старт-стоп нав дастур кале ручной. Автомат коробкаш, бор компютер, климат контроль, кондиционер, обелюк, чхолон нав, салон тоза. Мараман неге хафам там. Съемкаш мекунем, тамошо кунем. Hasta çağız oldu kira. Tamam, şimdi veremem. Otomobil çok geçer. Nakş ya 155,000 ya 165,000. Номерош 988 20 65. час уфтя кара? Шеф, иля час уфти? Я 155,000. Toyota Camry бародаро, Camry д умяктар 2011 солай. Ҳолати хуби хубша, объёми дивни қати. Бензини холия, газ айдагинес, памонушам навай. Касоя ки маъқул мешан, номра кара мемонам, занг бизанем, бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. Ҳозир як салоншам мегирам, тамошо кунед. Даро электрон монтирулам дора, коробкаш автомате. Консервиш кор мекунад, яхай консервишам кор мекунад. Автопилот ҳамаш қоидавӣ. Лукам дора. Салон кӯжа, чхолуша ҳамаш наванд. Biz bu yagay kafama girmiş, tamam çok iyi. خیر آوا چند گفتی اکا؟ 135,000 با معامله هم دوران عمره اکرم میمونم زنگ زنی خطون معامله خوب میکنم
ҳам номеро телефон там мегӯ ака 118 118 41 41 16 ҳолати хуби хуб шад. Бухтунам мебинед дар камера вардаро. Карола вардаро хубнякта ҳолати хубаш тамошо кунед. Объем 1.6 қати газ бензине 4 та барномаш навай. Нархи 60,000 бумидай хубам дура. Сол чанда? 2002. Солиш 2002. О салон шама гирам тамошо кунед. Салон кожин салон навардаро. Навартош кор мекунамаш. Гагай пешам меш. Коробкаш автомата. Навартош ҳамаш кор мекуна. Чхолушам наман. ҳолаташ хубе. номеро телефон табгӯ ака 95 48 25. хуб тамошо кунем бародаро. мотор шам гирем биё яхахан. Мотор шам гирем. Tamam. Машина кам расхода кандем. Астраҷи бардаро хубнякта ҳолати хуби хубаш тамошо кунед. Касоеде ки мақбул мешан номеро карам мемонам. Занг зан бо хатун номераи хубам мекуна 2003. Объем 1.6 инжектораи ҳуҷҷатош солунай. Гази евро 4 задагия. Свет сафед. Ҳозир аз салоншам мегирам тамошо кунед. Дата электро дора. Чхолошам нава. Коробкаш механик. Навартош ҳамаш кор мекуна. Тамошо кунем ва чхолои қафошам. Qo'ydaviya. Narx 58,000. Bu mu'minam duru xanka. Bu mu'minam duru номеро карам мемонам занг бизанед. номеро карам 03 55 88. ҳолати хуби хубаш. Opel Karama mardaро 97 сол объем 1.6 қатия тамошо кунед. Касоеде ки мақбул мешад номеро карам мемонам. Салонуш навай. ҳозир салонушам мегирам. Коробкаш механикай 285,000 пробег дура. Майтафон ҳаст. Салонам созай.
وای وای چند گفت تیرا نقشه که 35,000 نرخش کنسرش هم کار میکنه نمره تلفن تابگو که 901 10 11 16 فرق نداره که او ایشکی بگیریم شد گاز بنزین ازش کار میکنه گاز بنزین ازش کار میکنه 6 ماه اونجا هم هست